салом дӯстону мухлисони футбол. Чанд рӯз пеш Левандовски дар бораи дастаи орзуҳояш интервю дар канали Барса дода буд. мо ба хулосае омадем ки маълумоти бештарро ҷамъ оварда манзури шумо кунем. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. оғоз мекунем аз дарвозабон. Левандовски солҳои дароз бо Нойер якҷо бозӣ мекард ва ӯ аз ин ҳол хушбахт аст. одамон то ҳол ӯро беҳтарин дар ҷаҳон мешуморанд. бале Нойер вақтҳои охир каме фаъолияташро аз даст додааст, вале даври солҳои беҳтаринаш гол задан ба дарвозааш ин кори душворе буд. новобаста аз ин Роберт Бартезро дар ҷои дарвозабон интихоб кард. аҷиб. дарвозабони дӯстдоштаи ман Фабиен Бартез мебошад. вақте ки дар тими миллии Фаронса буду чемпиони ҷаҳон шуд, касе бо ӯ сарбасар намешуд. Бартез беназир аст ва тӯбро хуб эҳсос мекунад. ман ӯро дар дастаи орзуҳоям интихоб мекунам. дӯстон, шумо мебудед киро дар ин мавқеи дарвозабон мегузоштед? дар комментария нависед, ҷолиб хоҳад буд фаҳмиданаш. мавқеи баъдии ин ҳимоятгар мебошад. солҳои охир нақши ҳимоятгарон дар рафти бозӣ хело назаррас буданд. Ван Дейк қариб топи тиллоӣ мегирифт. Рамос яке аз машҳуртарин футболбози ҷаҳон. Пике ҳарчи бештар сархати хабарҳо мебарояд, гарчанде инаш на он қадар ба футбол алоқаманд аст, балки ба вазъи оилавиаш рабт дорад. аз ин ҳам пештар даҳҳо ҳимоятгарон бозингарони асосии дастаашон буданд, вале чӣ хеле ки ба онҳо диққат камтар равона мешуд. ин гапҳоро аниқ дар бобати Пуёл гуфтан хато аст. дили дастаи Барселона, капитан бо ҳарфҳои калон. маҳз ӯро ҳам Левандовски интихоб кард. дар мавқеи ҳимоятгар ман Пуёлро интихоб мекунам. боси ҳақиқӣ ва лидери даста. ӯ дар дилхоҳ замон омодаи мубориза ва муҳофизаи шарафи дастааш буд. ҳамеша мушкил аст муқобили чунин футболбоз бозӣ кардан. дар ин мавзӯъ болёва баҳс кардан ғайриимкон аст. акнун нафари баъдии ин ҳимоятгар мебошад. дар таърихи Бавария ва Барселона ҳамеша интихоби беҳтарин дар ин мавқеъ вуҷуд дошт. дуэти Хави ва Иньеста ин боварнокарданӣ буд. Роберт ба қароре омад ки дӯсти пешинаашро интихоб кунад. беҳтарин ҳимоятгар ба ақидаи ман ин Бастиан Швайнштайгер мебошад. ман ӯро хуб мешиносам. бо ӯ бозӣ кардам ва рӯзҳои хубе доштем. Бастиан ҷоми ҷаҳонро ба даст овард. ӯ ҳамеша ҳама қувваашро ба бозӣ медод. хайр чӣ гӯем, интихобе ки мо интизораш набудем, вале ин дастаи орзуҳои Левандовски мебошад. дӯстон, дар ин мавқеъ шумо киро интихоб мекардед? дар охир бошад мо ҳамлагар интихоб мекунем. Роберт аз дигарон дида беҳтар медонад ки кадом ҳамлагар беҳтарин ба ҳисоб меравад. дар 8 соли дар Бавария буданаш легендаи даста шудааст. рекордҳои зиёдеро шикаст ва мухлисонро бо ҳунараш қоил кард. ягона чизе ки ба ӯ даст надост ин тӯпи тиллоӣ мебошад. бинед ки худи Левандовски чиҳо мегӯяд. дар мавқеи ҳамлагар ман Анриро интихоб мекунам. ӯ идоли ман аст. аз кӯдакиам тамошои бозиашро дӯст медоштам. вақте ки дар Арсенал буд, аз дилхоҳ мавқеъ гол мезад. ба ҳамин хотир ман ҳам орзу мекардам ки шумораи бештари голҳоро ба номам сабт кунам. ман футболбозе мисли Анри шудан мехостам. баъзе хусусиятҳояшро дошта бошаму шабеҳаш шавам. вақте якум бор дидамаш, дар ҳайрат монда гуфтам: худоё, ман кумири худро вохӯрдам. ӯ боша дар ҷавоб футболкаи маро пурсид: ҳама чиз зуд иваз мешавад. дӯстон, ана ин буданд дастаи орзуҳои Левандовски. киро иваз кардан мехостед? чоргунаи беҳтарини худро дар комментария нависед. хонданаш ҷолиб хоҳад буд. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.